То оғози 33-ин бозиҳои тобистонаи олимпӣ ки аз 26 июл то 11 август дар пойтахти Фаронса шаҳри Париж баргузор мешавад, рӯзҳое ба шумор мондааст. Барномаи бозиҳо аз 32 намуди варзиш иборат буда, иштироки 10500 варзишгар аз 206 кишвари сайёра дар назар аст. варзишгарон барои 329 маҷмӯи медалҳо мубориза мебаранд. дар ин чорабинии варзишӣ сатҳи баландтарин ки дар 4 сол як маротиба доир мегардад, варзишгарони тоҷик низ иштирок ва барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ талош меварзанд. Тоҷикистонро дар бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 14 варзишгар аз рӯи 6 намуди варзиш ҷудо, бокс, теквандо, вете, гӯштини тарзи озод, шиноварӣ ва варзиши сабук муаррифӣ мекунанд. ҷиҳати иштирок дар ин бозиҳо мунтахаби олимпии Тоҷикистон ба шаҳри Парижи Фаронса сафар намуд. ҷудокори соҳибноми мамлакат Темур Раҳимов маротибаи дуюм аст дар олимпиада ширкат мекунад. Темури навбат низ парчамбардори ҳайати мунтахаби олимпии Тоҷикистон таъин шуд. бозиҳои гузашта ки дар шаҳри Токиои давлати Ҷопон баргузор гардид, ман низ дар он ҷо ҳамчун варзишгар иштирок кардам. дар он давра аз ҳисоби сину сол низ камӣ мекардам ва таҷрибаам на он қадар ғанӣ буд, зеро дар мусобиқаҳо камтар иштирок мекардем ва ин бозиҳои олимпӣ яке аз муҳимтарин рӯйдоди варзишӣ дар соҳаи варзиш ба ҳисоб меравад ва дар чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок кардем. дар 2 мастерс 2 финал медали нуқра ба даст овардам. дар 9 гранд-слам медалҳои зарин, нуқра, биринҷӣ ба даст овардам. дар гран-при, дар бозиҳои осиёӣ, дар қаҳрамонии осиё 3 маротиба дар қаҳрамонии ҷаҳон мақоми панҷумро ишғол намудам ва дар рейтинги ҷаҳонӣ тӯли 3 сол мешавад ки рақами 1 ҳастам. ин як аз он шаҳодат медиҳад ки мо дар як формаи идеалии худ қарор дорем ва тамоми талошҳоям, тамоми машқҳоям ин боло бардоштани парчам ва медали деринтизори мардуми шарафманди ҷумҳуриро ба ватан ҳаракат мекунам, ба сари баланд бо медал ба ватан баргардам. дар баробари Темур Раҳимов дар бозиҳои тобистонаи Олимпӣ инчунин 5 ҷудокори дигари меҳан, аз он ҷумла Эмомалӣ Нуралӣ дар вазни то 66 кило, Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни то 73 кило, Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 81 кило, Комроншоҳи Устопирён дар вазни то 90 кило ва Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни то 100 кило ширкат меварзанд. барои Беҳрӯз Хоҷазода ин аввалин бозиҳои тобистонаи Олимпӣ ба ҳисоб меравад. ин паҳлавони номовар аз он хушҳол аст ки заҳмату талошҳояш самар дод ва ӯ дар қатори бузургтарин ҷудокорони сайёра барои медали олимпӣ рӯи майдони диловарӣ мешавад. мо барои сафарбар гаштан ба бозиҳои олимпӣ хело як тайёрии хуб дидем. 3 маротиба мо дар машқҳои дастаҷамъӣ иштирок намудем ва кӯшиш менамоем дар ин мусобиқоти сатҳи бузург мақоми хубро ба даст орем. мо рақобатҳои ҳар як варзишгаронро тамошо карда бо онҳо кор намудем ва умедворам ки бо ҳамаи онҳо як рақобати хуб нишон медиҳам. дар риштаи бокс кишвари моро 3 мушзани соҳибмалака Баҳодур Усмонов дар вазни 63,5 кило, Миҷгона Самадова дар вазни то 75 кило, Давлат Болтаев дар вазни то 92 кило муаррифӣ хоҳанд намуд. Баҳодур Усмонов низ маротибаи дуюм дар ин чорабинии муҳташами фароҷаҳонӣ ширкат мекунад. чун дар Токио натавонист натиҷаи арзандаро соҳиб шавад, барои медал ба Париж раҳсипора аст. дуюм бор мешавад ки бозиҳои олимпӣ меравам. омодагӣ соз нағз хума нағз ҳис кардестам. кӯшиш мекунем ки ко медал биёрем. бори аввал камтар қин буд, дигар ҷавон будам. бори дуюм мо кӯшиш мекунем ки мо барои медал рафта истодаем. кӯшиш мекунам ки медал ба даст биёрам.
пас аз 12 сол дигарбора дар риштаи бокс аз Тоҷикистон як ҷавон духтар дар бозиҳои олимпӣ ширкат мекунад. Миҷгона Самадова дар бозиҳои осиёӣ мақоми сеюмро соҳиб гашт ва соҳиби роҳхати олимпӣ шуд. Ин бонуи сарфарози тоҷик дар пайравӣ аз Мавзуна Чориева, ки соли 2012 дар Лондон соҳиби нишони биринҷии олимпӣ гардидааст, на танҳо барои иштирок ва бозиҳои олимпӣ меравад, балки ҳадаф дорад то соҳиби медал шавад. аввало миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат, баъдан барои шаҳри Душанбе мерасонем, ки мо варзишгаронро бениҳоят дастгирӣ хуб кардан. ин барои мо як гӯем ки варзишгарон орзуи хурдсолӣ аст, ки ҳар як варзишгар дар олимпиада иштирок кунад. барои ҳамин айни ҳол гӯем ки бовариам намеояд, ки имрӯз ман бар бозиҳои олимпӣ сафар карда истодам. барои ҳамин аввало худо кунад, ки чӣ хеле ки мо ба сари баланд сафар карда истодаем, аз он су ба медалам ба амхеб баргардем. мо бо дастгирии Федератсияи бокси Ҷумҳурии Тоҷикистон дар машқҳои дастаҷамӣ бениҳоят машқҳои хуб, омодагии хуб дорем. танҳо фақат ҳаминаш мондааст, ки рафта дар он ҷо иштирок кунем ва натиҷаи хуб нишон диҳем. Екатерина Бардачова ва Фахриддин Маҳкамов дар шиноварии тарзи озод ба масофаҳои кӯтоҳ 50 ва 100 метр, Фаворис Музрапов дар варзиши сабук дав ба масофаи 100 метр тариқи саҳмияи универсалии Федератсияи байналмилалии шиноварӣ ба Париж мераванд. Подготовка у нас проходила полным ходом. Она проходила 2 раза в день. Утром у нас проходили в спорткомплексе «Учеб», а вечером в Гагаринской школе. Мы постараемся выступить хорошо и представить нашу страну достойно. Очень волнительно, потому что это серьезные соревнования, на которых я участвую в первый раз. Я очень волнуюсь, и я надеюсь, что я выступлю очень хорошо. Мунира Абдусаломова дар риштаи теквандо, ки дар вазни ҷамъи 67 кило, ва Виктор Асадин дар риштаи гӯштини тарзи озод дар вазни то 73 кило ҳунарнамоӣ мекунанд, рӯзҳои наздик роҳии Париж мешаванд. Варзишгароне, ки дар Олимпиадаи Париж 2024 медали тилло мегиранд, ҷоизаи президенти Тоҷикистон бо маблағи 300 000 сомонӣ, барандагони нишони нухра бо 250 000 сомонӣ ва соҳиби нишонҳои биринҷӣ бо 200 000 сомонӣ қадрдонӣ мешаванд. инчунин бо қарори раиси шаҳри Душанбе ба онҳое, ки дар ин бозиҳо барандаи медали тилло мешаванд, манзили 3ҳуҷрагӣ, медали нуқра 2ҳуҷрагӣ ва медали биринҷӣ соҳиби хонаи 1ҳуҷрагӣ мегардад. ҳайати олимпии мамлакатро роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони соҳаи варзиши пойтахти ҷумҳурӣ тантанавор ба Париж гусел намуданд.